Ассалому алайкум, устоди азиз. Оё дуруст аст, ки ман хоҳари худро бӯса кунам? Ман дар ин боб чанд бор суҳбат доштем, ки Абулайси Самарқандӣ мову шумо панҷ намуди бӯсаро барои мову шумо иҷозат доданд. Якум, бӯсаи падару модар фарзандҳоро метавонад, ки аз рухсораҳош бӯса кунад. Дуюм, фарзандҳо метавонанд падару модарро аз болои сараш бӯса кунанд. Сеюм бӯсае ки ҳаст, ин бӯсаи хоҳар бародарро ё бародар хоҳарро аз пешонишон. Чорум бӯса, бӯсаи ин дасти олим ё дасти подшоҳи одил. Панҷум бӯса, ин бӯсаи мард занро аз даҳонаш метавонад, ки зани ҳалолии худашро аз даҳонаш бӯса кунад. Ин панҷ намуди бӯса аст, метавонед аз аминҳо истифода кунед. Дигар ғайри инҳо, дигар зайлҳое ки бӯсаҳо ҳастанд, аз онҳо истифода накунед, ки гунаҳгор мешавед. Ассалому алайкум, домлои азиз. Аз шумо ва аз мардуми масҷид аввалан маъзарат ва бахшиш аз ин суоли ман, локин барои ман донистани ин зарур аст. Бисёр таваҷҷӯҳ кунед. Ман худам ба ин масъала гирифторам. Занро барои хонадорӣ талаб мекунӣ, намехоҳад ва намемонад. Ғазабнок мешавам. Баъзан шайтон бероҳ мекунад, ки талоқ диҳам. Домло, оё ба маҷбур расидани зани ҳалолии худат ҷоиз аст ё на? Ин масъаларо чандин бародарои мо савол карданд, ки вақте ки мисол мо мехоҳем бо занҳои худ хонадорӣ кунем, занҳо моро намегзоранд, ки бо онҳо хонадорӣ кунем. Дар ин ҳолат мо хеле ғазабнок мешавем, бовар кунед, мегӯяд, ҳатто мехоҳем, ки талоқшон диҳем, ё дар дилмон мегзаронем, ки агар рӯз шавад, рафта ба воситаи пул аст, ба воситаи чизе набошад, зино мекунем. Гуфта, дар дилмон ҳатто ҳамин васвасаҳои шайтон пайдо мешавад. Ман чанд ҳадисе барои шумо мехонам. Фикр мекунам, ки шояд ки ин агар сабти мо мисол ба ҳамон хоҳар аст, бо ҳамон апа аст, ба ҳамон модар бирасад, шояд ки аз ҳадисҳои пайғамбари Худо як ба як мақсаду ба як тафаккуре биёяд. Пайғамбари Худо мегӯяд: ла яқаанна аҳадукум ала имраати кама тақаъу лбаҳима валякун расулун. Қила ва ман расул? Қол алқублату валкалом. Пайғамбари Худо гуфтанд: чӣ гунае ки ҳайвонҳо болои ҳайвонҳо дарҳол савор мешаванд, шумо бо занҳои худ ин чунин рафтор накунед, балки пеш аз оне ки шумо хонадорӣ мекунед, бояд ки як расуле бифиристед. Саҳобаҳо гуфтанд: қила ва ман расул ё расулуллоҳ? Расул чист? Гуфтанд пайғамбар. Гуфтанд: алқублату валкалом. Аввалан, гуфтанд, занро розӣ кунед, ва дуюм, пеш аз оне ки бо зан хонадорӣ мекунед, вайро бӯса кунеду баъд хонадорӣ кунед. Ин ҳадиси аввали пайғамбари Худост. Дуюм: аллоҳумма ҷаннибни шайтона ва ҷанниби шайтона ма разақтана. Бин, пайғамбари Худо гуфтанд: вақте шумо хонадорӣ мекунед, саросима нашавед, балки дуо кунед, ки Парвардигоро, аз байни ману занум шайтонро дур бисоз, ва Худоё, фарзанде ки ба мо рӯзӣ мегардонӣ, вайро ҳам аз васвоси шайтон нигаҳ бидор. Гуфта, дуо кун ва баъдан бо зани ҳалолии худат чикор кун? Хонадорӣ кун. Дигар ҳадис: إذا دعا الرجل زوجته لحاجته فلتأته وإن كانت على التنور. این حدیث خیلی تأکیدی سختی برای زنهاست. پیغمبر خدا گفتند: وقتی که اگر زنها در تنور باشند، یعنی در حالت نامپزی باشند، مردها آنها را دعوت کنند که من اراده با تو یک جای شدن دارم، باید زنها تنور را یک جا بگذارند و سخن مرد قبول بسازند. تا چه اندازه پیغمبر ما و شما حق شوهرها را بلند کردند. حق شوهر نه، حق زنم بلند کردند. Лекин хабар доданд, ки яъне шумо ба онҳо хабари мусбат диҳед. Агарчанде аз назди танур шумо ҷудо шуда ҳам наметавонед, балки ба он мард як чеҳраи хандони худа намоён кунед ва ба ӯ ваъда бидиҳед, ки албатта ман тура розӣ мегардонам. То ин андоза пайғамбари Худо хабар доданд, то ки дар дили мардо ҳамин нафратҳои талоқ додану зино пайдо нашавад. Дар дигар ҳадис пайғамбари Худо мегӯяд: фабата ғазбон, яъне марде ки аз зани худ талаб мекунад, лекин он зан намехоҳад ва марда розӣ намегардонад. Фабата ғазбон. Баъд ин мард, гуфт пайғамбари Худо, ғазабнок хоб мекунад, хоб нороҳат мешавад. Алайҳа лаънатҳа алмалоика ҳатта тусбиҳ. Пайғамбари Худо гуфтанд: э мард, ту ғамгин нашав, ту ғазабнок нашав, ки ин зани ту то рӯз, то дамидани субҳ дар лаънати Худо гирифтор аст. Ту ғамгин нашав.